ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар охали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, маърамат сурат маълумота дар WhatsApp имои экранбуда рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастанд сечкаҳои объёмӣ, сечкаҳои простой, Daewoo Matiz, Daewoo Nexi, Opel Astra G, Opel Vectra ва дигар ҳам мошинои Toyota Camry ва Corolla ва мошинои советскӣ ҳам ҳастанд. барам видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст. мо дар видеои оянда ҷудо карда баъри шумо пешкаш мекунем. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 153 сомонӣ. бо бошад навор асар мекунем, то охираш тамошо кунем. маърамат, рафтем. дӯстони азиз, як эълони хуб аст ки ҷои кори холӣ барои шахсоне ки кори устогии мошина метавонанд кор дар Москва, яъне ки подмоскови як сервиси бародари тоҷики монад ки ҷои кори холӣ аст, срочное. агар шумо корҳои малярчик, мақсад рестанти, кузов, восстановление мошин, краска, сварка, ҳамин хел кор агар шумо тунем, кори ҷои беҳтарин аст, яъне ки олик нест, айрӯи мошинтона қабул мекунед, айрӯи ҳамин мошини кори кардагитон сумтона мегиред. кор дар Москва ҷои холӣ аст. шахсоне ки ҳам хали кори устогӣ, мақсад ман номбар мекунам, корҳои малярчик, хоб кузов, восстановление мошин, краска, сварка, агарам хел коратонен, ина кори беҳтарин, ҷои хоб дорад, хурду хӯрок дорад. мақсад ки иҷа мегӯяд ки хали ҷои документам намекунад, яъне ки ягон хали менто мегӯяд ғам наметиҳанд. шахсони дакарам хали кор агар ки лозим бошад, 1-2 нафар одам дар кор аст, коре ки хуб кунад, мақсад ки коршон хуб бошад, кора яъне ки хуб тонанд, агар мақсад адастшон буре ҳамин корша ҷавоб дода тонада. мақсад ин ҳамин рақамҳо дар шумо занг занед, ҳамин ака сервиси шахсии хичай шуморо қабул. агар ҳамин кора тонед, маърамат шумо занг занед, ба шумо фаҳмонда метиҳам. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ аст ки Mercedes-Benz C-Class сечка тозак. соли 1994 аст ки ҳам газ, ҳам бензинеш кор мекунад. объём моторуш 2.2 литра, коробкаш механика, ҳолати мошин мега беҳтарин аст. мошин 4 та электропакет, 4 диска, 4 балонои 80%, монитор, чихолои қимато, раднои краска, ходовой дорад. мошин мега ҳолаташ мега беҳтарин, мега срочная мефурӯшем бо нархи 45 та бо муомила дорад. фақат ҳамин ҳуҷҷаташ не ки буч дега як ҳуҷҷат мекунед тамом. ихе мошин мега тозака, дига ягон расходча намекунед. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор ва фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ. баъдон боз муомилаи хубам дорад. якумаш рақамҳои Мегафон Тоҷикистон аст, кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои Россия аст ки нашон кор мекунад, инашда WhatsApp имо пайваст доранд. шахсоне ки аз Тоҷикистон занг мезанед, рақамҳои Мегафон Тоҷикистон ва дуюмаш рақамҳои Россия ки аз шахсоне ки аз Россия занг мезанед ёки менависанд. ҳар ду рақамҳошон кор мекунад ва WhatsApp имо пайваст дорад. мошин дар ноҳияи Фархор 94 солаи, мошинча чотка. 4 та электропакет, балонаш ҳолати кори аст. агар шумо занг занед, бо ба шумо арзон ва муомила мекунам, бениҳоят мега срочна, маърамат сурат, мошинчаи хуб айдаст натен занг занед. мегзарем ба дию мошини фурӯшӣ. Toyota Camry аст ки солҳои 2012. свичвориш газ, бензин, мотор 2.5 литр, коробка автомат, сайзтари мошин мега беҳтарин. намедонам газаш заводской аст, ишора медонам. газ, бензин 2012 сол мошин мегад кам гаштага аст. мошини шаҳрӣ, мошин ҳама намуд, мақсад ки комфортуша дорад. балон 90%, диска, кондитсионер, электропакет, ходовой, ҳамаш комфортҳои ҳозиразамон. мошин ҳолаташ мегад бениҳоят хуб аст. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 128 та бо савдо дорад. Camry солҳои 2012, сайсани беҳтарин, кожни салон, рақамҳошон Мегафон аст. 128 та мега бо мақсад ки агар харидори аниқ боша мегад муомила мекунем. мошин бадур ҳамаи намуд комфорт дорад, коробка автомат, мақсад задни камера, монитор, ҳамаш 100% аст. хай бисёр такрор мекунем, шахсоне ки мегиред, маърамат занг занед, боз муомила ва савдои хуб мега, айнази капот дорад, метавонед занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст ки Toyota Corolla. соли 2009 соле ки свичвориш газ, бензин, мотор 1.8 литр, коробка автомат, сайзтари мошин мега беҳтарин ҳолат. мошин ягон камбудӣ надорад.
кондитсионер, электропакет, балон, пачка, 4 диска ходовой дорад. Хай бештар маълумотои пурра аз рақамошон. вариантҳои алиша масалан ба ягон Lexus боша мегӯяд аввалон Lexusҳои ё ки аввалон бошад ё ки Lexus ё ки аввалон алиш мешавад. агар кадоми сумкати мегӯяд нархаш мегӯяд 120 бо савдо мешавад. мошини бадрон дар шаҳри бухтар айни ҳол қарор дорад. ҳолаташ мегӯяд беҳтарин ай. خب رقمش راست 918 ویلون کار میکنن شخصانی که میخرین مرامت یا که علیش میکنین میتونید واریانت خودتون پیشنهاد کنین و اگر شما دارین خیلی ماشین فروشی خانه زمین کوارتیر چیزی که برای فروختن برای رکلام کردن داشته باشین مرامت روی کنین مو فروشته میگذارین خواهش کی لایک رو فراموش نکنید و نواری ما رو پول خود پادیشش کنید. میگذاریم بعد چهارم ماشین فروشی باید اگه هست که مرسدس بنز C کلاس سچکا سریبریستی سالی برای 1995 سویچفریش توقع بنزینی خولی ابیو موتور 8 لیتر коробка механика сайсари мошин мегад нахадва мошин мегад 4 та электропакет мегад дорад люка мегад дорад мошин мегад умуман газайдаги неста 1 сола ҳуҷҷат дорад 4 диска ва мошин хай обшим нахаду инашам мегад нархшам мегад 45 та мегад бо камтар муомила мекунед ва мошин қарор дорад дар территорияи душанбеда. шахсони агар харидори аниқ бошед мақсад маъқултон бошад бошро сухтон занг занед ва маълумотои пурраша гиред. дӯстони азиз аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозимай мақсад кадом намуд мошине ки мехаред дар комментари нависед мо агар ёфтем якум шумода пешкаш мекунем фақат шумо лайкотон назанед фаромӯш накунед ва навори моро дар ки ҷое ки метавонед силкаша падишаш кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Daewoo Matiz соли барои 1998 ҳастае ки ҳамгаз зам бензинаш кор мекунад абиё моторош 0.8 литри экономни простои коробкааш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балонаи 80%, 4 диска, электропакет, салон тоза. хай маълумотои боқимондаша тариқи телефон худтон мегирем барое ки маълумоташа соҳибаш кам навистагӣ ҳастае. нархи мошин мега 18000 ҳастае бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Хуросонда. 18000 дар Хуросон бо муомила мекунанд рақамошон белайнай. инам хали светои синия инам хали кабути инам хали серанг хайхтон чихел дар навор дестем шахсоне ки мегирем маромат занг занед тоқа сум мега алиш намешавад тоқа сум маромат метавонед занг занед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Daewoo Nexi светои сафед соли барои 2005 сола мега соҳибаш намедонам Nexi узбекия ба фикр ва мехелай сӯзишвориш газ бензине абиё мотори 6 литри коробкааш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд моторш мегӯяд Open Now кадаги ҳастае ходовойшам мегӯяд нав ҳастае ва 4 та дига мегӯяд балоншам мегӯяд часпони пачка ва 4 моҳи дига ҳуҷҷат. мошин мегӯяд 100% ходовоям дорад мақсад мотор Opel Now ходовойшам нав ва балона ҳуҷҷат 4 моҳи дига дискаош простой. нархи мошина мегӯяд 14200 сомон ҳастае бо муомила дорад ва мошин қарор дорад дар шаҳри бухтарда. чихолои навам часпонаи чихолошам суд ҳастае. ҳастае рақамошон TCL кор мекунад шахсоне ки мехарем бо занг занед маълумотои пурраша гирем фақат ба хотири меҳнатои мо як лайка фаромӯш накунед гузорем ва навора дар ки ҷое ки метавонед силкаша падлисаш кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Astra F дар кузофи караван соли барои 1990 ҳастае ки ҳамгаз зам бензин дора кор мекунад мотори 6 литри простои коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балонаи ҳолати кории средни мошин 4 дискаҳои простои хай мошин бадрон хай камтар хеле мелечовка корда капоташ алиш кадаги ҳастае карти капоташ мақсад як краскаш кунем бо хуб ҳастае тарафи капот яъне болош алиш кадаги ҳастае мошин обшим як краска расход дорад. нархи мошина мега 15500 мега бо конкретна муомила ва савдо дорад ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ Ленский район номерош транзит 15500 савдо мегад мекунем дар назди капода. ҳастае рақамошон дар поёни видео кор мекунад шахсони агар лозим бошад харидор ки бошед маромат занг занед боқӣ монда маълумотша гиред. аз кадом маркаи мошине ки ба шумо дар кор нависед мо дар видео оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Astra ҳастае ки дар кузофи хечибек светои вишнои улучаги свед
соли барои 6-1998 астаки сӯишориш мега тоқа бензини хӯли абиё моторш мега 1.6 литра коробкаш автомата мошин мега дар лоти хуби техникӣ қарор дорад. Моторш мега 1.616 коробка автомат хадавои тӯбча кондитсионер мега дорад ва задни камера дорад. Кондитсионери ях, задни камера мошин судастай. Нархша мега 38 та мега, неки намедонам чанд қа арзон мекунам, иша нагуфтан 38 то қасуми холи мошин бардон дар тирактори Душанбе светои инам хали вишнови. Агар мошин савдо нашуда боша метавонед ки шумо савдо карда гиред, фақат харидорои аниқ беҳуда мега нороҳат накунед, чунки одами коргар мега беҳуда нороҳат накунед. То қасуми холи ба фикрем 38 нархи ахирон шай. Хай харидори аниқ метавонед занг занед. мегзарем ба наҳа мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Vectra A соли барои 6-1994 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензин дорад, кор мекунад, мотори 1.6 литра коробка механикае. Мошин мега дар лоти хуби техникӣ қарор дорад. мошин бадрон 4 та балонаи средни ҳолати 50%, коробка хай механика чихели гуфтем, салон тоза ва краскаша судата. Мошин опшин сайзтани хуба мега мегири фақат хай мекунӣ. нархи мошин мега 14000 аст, бо савдо дорад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдатда. 14000 сомонӣ боз муомила мекунад, рақамош аст мегафон кор мекунад, метавонед занг занед. То қасуми хола мега алиш палиш намеша, фақат лайки бепула зане фаромӯш накунед, навора палишаш кунед. мегзарем ба даҳа мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2109 мошинои советски молодёжи чихеле ки дар комментария бисёр хоҳиш кардем. соли барои 6-1997 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензин дорад, моториш 1.5 литра коробка механикае. сайзтани мошин мега беҳтарин, мошин мега соз, коробка хуб, балон мега соз, краскаша мега соз аст ва задагӣ пӯшидаги мега надорад, чашкаошам мега заводскоя. нархи мошин мега 6700 сомонӣ бо арзон мекунем ва мошин бардон дар тирактори Душанбеда қарор дорад. ҳаст рақамош дар поини видео, шахсоне ки мехаред маълумот занг занед ва ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда худо нигоҳбон ҳамаи шумо.